бештар ба чизҳои муҳим тамаркуз кунед. Тасмаи резиниро ба дастатон гузоред. ҳар дафъае ки фикрҳои бад ба сари шумо меояд, ба тасмаи резинӣ даст бизанед, то андешаи манфиро аз майнаатон дур намуда ба мусбат табдил диҳад. ҳамеша бо овози баланд ба зангҳои телефон ҷавоб диҳед ва эҳтироми худро ба шахси зангзада нишон диҳед. муносибати хуб дар телефон муҳим аст. барои он ки ба шахси зангзада шаъни худро нишон диҳед, рост истед. ин ба овозатон эътимоднокӣ медиҳад. дар давоми рӯз ҳамаи моро илҳом ва ғояҳои бузург ба сар меояд. барои навиштани онҳо бо худ дафтар дошта бошед. вақте ки шумо ба хона мерасед, ин навиштаҳоро дар ҷои намоён гузоред ва гоҳ-гоҳ ба онҳо нигоҳ кунед. тавре Оливер Вендел Холмс гуфтааст: ақли одам ба ғояи нав бештар майл мекунаду инкишоф меёбад. ҳеҷ гоҳ ба андозаи пешинааш барнамегардад.